Акаи ютуб ёрдам кардем ба хӯрдану ба хушии кӯдакҳои ма. Худованд ҳаргиз доғи фарзанду дарди фарзанда набинӣ. Кӯдаки ҳаштмоҳае ки арӯс вори духтар шудаги буд, ай дунё гузашт. Дар ғайр ай дуздию ғарӣ, я аробакашия, я гигов тапа кардана, я замин певолкиния зиндагима пеш мебурдам. Нигоҳ накардан, духтарам дур шид, ҳаштмоҳа духтар дошт. Ренгинаш шиши сафед шидаги 8000 сомон пул меравад. Салому алайкум, бародаро, тамошобинои канали Бобоҷон Медиа. Бародаро, аҷабе, бародаро, хоҳиш мекунам, амин навора то охира тамошо кунен. Шумо худтон медонед, ки ай ноҳияи Ҳамадонӣ то ана шаҳри Турсунзода, шаҳри Турсунзода то уҷара чӣ қадар раҳи дурай. Мо саҳар ракикем, ина бегаҳ дар иҷа омем, расидем. Ами бигем, и қадар раҳи дур омадани моро қадр кунен, ай барои Аллоҳ то охира я бор. Инам иҷа чӣ хел пеш мо да мебинен, ҳозир ҳамаша мефаҳмонем. Фақат хос ай барои Аллоҳ то охира тамошо кунен. Кадомид ки бигем хайрам када наметонӣ, просто амира то охира тамошо кува, ягон лайки ҳамун бесумта бизава, ягон комменти хуб бикӣ, ки мақсад ами ака ба чӣ умед мара файрод кардияй, ноумед нашава. И ака ози бифаҳмен, дар дурунаш чӣ қадр дарду ғам дора. Ё ин апае ки мебинед, оилаи ами ака мешава. Бигем, моро чӣ қадар вақт шид, ки файрод кардесан, Аллоҳ ҳамин рӯз насиб кардаи омаданмона, ина омадем. Фақат хоҳиши ай шумо ҳамияй, ки ман медонам, шумо бигем подписчикои маен, хоҳиши маро рад намекунен. Ана аллакай бигем 31 000 шидем. Фақат хоҳиши ман ҳамияй, ки ҳами акаҷона ай барои Аллоҳ дастгирӣ кунен. Боз бо ҳамаша ин ҳами худаш мефаҳмона. Ина чӣ хел инами ду духтарчаи хушрӯака ҷиянора мебинен, фарзандошунай. Хоб, ака, ина апа аввал худаш гап мезана, оилашон бо далша ака худашам мефаҳмона. Не ки ҳамиша бигум, ки ман як бори акара видео кардам, ман фақат бигем, ки ами хел нақлам кардан, не ки омадам, чизе ба чашмам дидам. Меган, шунидан кай бувад монанди дидан. Ами хел аст, ака. Ина омадам, ҳақиқатан да ба чашмам дидам вазъията. Ман мехоҳам анамира бо дар шумо нишонтам, ки шумо ами ай пеш бигем, ами хел ба чашмтон бинед, ки ҳақиқат чи ай. Фақат тамошо кунед, лайктон намонед. Алло нигаҳбонтон. Гӯш кунед, апа чӣ мега. Апаҷон, гап. Салом алейкум, апаҳо, додаро, илтимос мекунам, дарди дили маро гӯш кунед. Чорта духтарча доштам, якташа ба ҳамин қарибӣ ай даст додем. Намехоҳам, ки ёша ай даст диҳем, ёшам касалам. Ба ҳамин ёрдами шумо, яке аввалаш Худованд, шумо сабаб мешен, ёрдам кунен, яке ёша лечение кунем, чӣ кунем. Мақсад, яке Худованд шифо метия, ёш соз мешан. Бехона бедарем, ина морам ба наздикӣ бихе гуфтесиян, ҳамин 15-да бихе гуфтесиян. Намедонем, ки ҷо бирем, дига дари ки да бирем, дига биғунҷем, намедонем. Худмонам касалем, дармандем, ҳамамон дармандем. Мақсад, ина гудакомам дармандай, лечение кунем мегем, пул нестай. Илтимос, хай, я ёрдам кунем ба кӯмакҳои шумо. Аввалаш Худованд, шумо сабаб мешен, яке мақсад, ки шифо меёбам фарзандои мо. Якташа ай даст додам, намехоҳам, ки ёшам ай даст батам. Илтимос, акаҳо, додаро, я ёрдам кунем. Ба ҳамин қарибӣ духтарчама ай даст додам, ҳаштмоҳа духтарчама ай дасти бепалира. Нигоҳ накардан духтуро, нигоҳ накардан, духтарам дур шид, ҳаштмоҳа духтар дошт. Ака, худтон гап занед, ки бахши бародаро, апа. Ассалому алайкум, тамошобинои канали Бобоҷон Медиа. Аввалаш ба тамоми кулли мардуми тоҷику тоҷикзабону барои мардуми ғарибу муҳоҷират рафтагиҳое, ки мисоли гап дарманд доранд, касалӣ доранд, мӯчҳои бемор доранд, ба ҳамашон шифои комил талаб мекунам ай Худои бузург. Баъди мин ҳаме ки дасти мубораки худтона, дасти хайри худтона ба моям бирасонем. Дафъи сеюм, чорум бора мо рӯи навор буромадистем, хотире ки маҷбурум, ҳақиқатанам маҷбурум, кор карда наметавонам. Мақсад, Корое ки ҳаст, ки мисол мекунем, ба 10 0-у 9000-е ки се одам, чор одам тақсим мешавад, ба зиндагим намераса, ба дору давои кӯдаком намераса. Духтари 18-сола дорам, ирӯз пагайна ба шавҳар додан дар кора. Мисол, як кас ҳайрӯи камбағали мо, мисол, нигоҳмо намекунад, назари паст қати нигоҳ мекунад, гапҳои паст баланд мегӯянд, гапҳои қабе гап мезананд. Аз шумо хоҳиш мекунам, ки ба дарди мо даво шавем, дасти мубораки хона бирасонем. 3 моҳ пеш мо дар больницаи Қараболои Регар тӯли як моҳ дар больница будем. 10 рӯз духтарчам дар больница хора, як температураи судороги додагӣ, нигоҳ кардан натонистанд. Айрӯи бепулимон буд, нигоҳ накарданд. Дар ҳақиқатана кӯдаки 8-моҳае, ки арӯс вори духтар шудагӣ буд, ай дунё гузашт. Дар ҳолате ки дар болои дастам ҷон дод, ягона номи Худову номи Умед гуфтем, ки ба умед номи Бобоҷон Медиара ба забон гирифтам, дод задам, гира кардам, ки Худоҷон, кош ҳамин одам ба қабр кунам, ки мақсад моя навор кунаву ба ёрдами қами қишлоқу ба ёрдами мардуми тоҷику тоҷикзабон шояд ки сабаб мешуд ёрдами шумо, духтарма ай даст намедодам. Мурдан ҳақай, пиру ёш ҳама марандаем, мемирем, лекин бепулиам чизи вазбинае, ки дар дарду даво ёфта наметавонӣ. Чизе ки лечение карда мешавад, бепул бошӣ, мақсад нигоҳ намекунам. Ба ҳамин хотиро ба иқа пастиҳо, ба иқа бехонагӣ, ба иқа дарбадарӣ задам. Хамам касали туберкулёзам, оиламам бихелай, на дугудакамам бихелай. Мақсад, ина соҳиби хона гуфтаеста, ки бихезен, то 15-ама мо хуму мебием. Пуле надорем, ҷое надорем рафт кунем. Куҷое мерам, квартира мепурсам, медонам, ки касалем, наметиҳанд мона квартира, қимат мегӯянд. Мақсад, ки зуршон нараса, бигӯянд, ки хай, зур мо намераса, 1500, 2000 сомон мегӯянд. Ҳамин хотирое ки мисол қимат мегӯянд, мо рафта наметонем. Сабабаш ҳамие, ки мо дармандем, касалем, мода наметиҳанд. Ҳатто қишлоқе ки зиндагӣ дорам, дар ҳамин ҷо ёрдам шудага, ёрдам овара додагӣ нестанд. Аз тарафи мачид занако омадагиан, зан заданӣ шидагиан, ки мақсад шумо туберкулёзем, буроем, бирен, ай куҷое омаден, ҳамоҷо бирен. Ҷои рафт надорем, як парча замине надорем, хотя бы ки як баа кунам. Мақсад, ду гудак ман ҳайдари мардум яъни кунам. Духтари калоним ба хотире дар пеш муштагӣ нестае, ки духтари мақсад ба пай қинқола шида. Як аз Худое, ки ба ӯ мурод мақсад бирасона ҳамамона. Ҳамамо фарзанд дорем. Як аз барои мисол зиндагӣ, барои хушбахтӣ фарзанд шайдар сар дароз кунад, намехоҳем, ки пага танасоли ҳами шавҳар шаву мақсад таги танаву тамбураи мардум шава, хиср хуштоману қайсинли дигаро. Ҳар кас барои фарзандаш баротса мекунад. Бигзор, э мардуми тоҷик, бигзор мана гадо гӯед, бигзор мана беномус гӯед. Надорам, ҳақиқатанам надорам имконияте, ки кӯдакома лечение кунам. Инаи духтарам, ина шиши сафед чидаги, инами чиза рентгенаш, шиши сафед чидаги, 8000 сомон пул меравад. Ака Илҳомҷон донсози Регара, ака Илҳом, Худо ҳафшата раҳмат. Худои таоло як симе, ки дамо ёрдам кардӣ, акаи, ай Ютуб беруна ёрдам кардӣ ба хӯрдану ба хушии кӯдакҳои ма. Худованд, ҳаргиз доғи фарзанду дарди фарзанда набинӣ. Парвардигор дар болои сари фарзандакот зинда саломат бошӣ, ака. Инаиш ай хидмай, рентгени хидмай, ки қариб калотки шикоф шудаги. Гуфти, лечение без лечение нест. Лечение мо давлатия, ай тарафи давлат лечение мекунанд, бепулай. Бовар кунед, мардум, ай хотире ки касалем, ҳамин дарда дорем, квартира наметиҳанд мона, ки ячи хая ҷоя гуфти аробакашия, ғайр ай дуздию ғарӣ, я аробакашия, як гигов тапа кардана, я замин певолкиния зиндагима пеш мебурдам. Хона надорам, дар надорам. Хотя бы ҳамиқа ёрдам мекунем, ки як сотиқ, як сотиқ. Медонам, ҳаст одамои даст ба хайре, ки 1000, 2000, 3000 пул намеган, барое ки дорандаанд, мехоҳанд мақсад як каса кӯмак кунанд, ёрдам кунанд, дасти хайршона бирасонанд. Ҷои пула медодагишона намедонанд, ки да кӣ ёрдам кунанд. Хона надорем, дар надорем. Як сотиқ замин боша, айхадам боша. Ман 42-да дуромадам. Ҳамин се духтарак ба мақсад айдар дурун мекардам, айдари мардум янима мекардам, мемардумам дига дасту пом гуфте, окей, ай хок дурун будаку беорбон мемардам. Мисол, духтараке 8 моҳам бандаӣ кард. Ӯ чизое ки ман, дарде ки ман дидагиам, Худои таоло ягон бандаи мусулмонда нишон натия, душмани мо шумода нишон натия. Э бандаои Худо, дорен давлат, дорен сарват, дорен бойгарӣ, ҳамаи мо шумо якум падару модарай, фарзанд банди ҷигарай. Худованди бузург ҳаргиз ай дастон нагира. Дар пеши падару модаратон бошену падару модаратон зинда саломат дар болои сартон боша, ки дарахт ба об месавза, одам ба дуо месавза. Ман сағираем, ягон ота, оча, ака, додар ҳечка надорам. Чизое ки ҳақиқат гап мезанем, шояд ки бовар накарда бошед. Ман безор шидагим экран биромадан, лекин айрӯи маҷбурӣ мебурам. Бародаро, ина чӣ хеле ки мебинен, ма омадам баробар пеши ҳамин авора кардан, ҳамаша акамара фаҳмон. Ма просто дилам ба инам ёмесӯза, валлоҳ қасам. Ина уна уша диден, просто ю чӣ хел бугум, баъзе одам то ба чашмаш набина бовар намекунад. Якара ма гуфтам ку навор карда будам, ма худам ай бигем сабабе ки Туркияда будам, ак навина омам ба чашми чизера дидам, ма амура мегум. Ина ба нияшуна як бор бинед, ак ҷой, бародаро. Ина просто одами чӣ боша, худаш хулосаша меброра. Гуфти гапо ҳамишам бо хонаи худаш нест. Яка ина чӣ хеле гуфт, квартирай уже бировардестан айҷа, ҳами хеласа ка ина айҷа бировардестан. Як ҳафта меша квартира мекоем. Ҳаст квартира қимат меган, зурмон намерасад, надорем пул. Медонем, ки айрӯи дармандимон, айрӯи касалимона наметиҳанд. Барои ҳамин, бародаро, кадомед ки бовар намекунен, ами кадом қишлоқ буд? Максим Горки, қишлоқи Боғбон, Яхшиобод, Максим Горки. Ина, бародаро, кадомед ки аями бигин регар одамои боям дора ку одамои сумдор нахоя ки ҳамиқа регари калонда як нафаре пайдо нашава, ки ягон харид кунад барои шумо, накард барои он дута ҷиян нахоя ки раҳм накунанд. Нига кунед, чанд қария гуфти гапҳо кӯдакҳои хурданд. Иншааллоҳ, нахоҳед дар ҳами як регари калон ягон бигем ба инсофе пайдо нашавад, ҳадди ақал як соти хай, 2 соти барои нами ҷияно заминту натад. Ҳами акаи Илҳом, акаи Илҳом мода ёрдам кард. Намирӯз ҳамин дохирон дини мазоре ки монда буд, гирифтем, бурдем. Капел мапелша гуфтак мемонем, мондан. Як капелеки 650 сомонай мондан, як дона уколиш 150 сомонай монданаш. Дар нави духтарам ина 5 солада мавлудада дастрочно хоб кардам акура, ака, 8000 сомон фақат дар лечение ш рафтеста, ака. Ман мисол раҳпилӣ мекунам, мерам, мебиём, мара ягон кас бепул намебар, ғайре ки хай бо давуҷа бои очаш қатиш бесан, ина хӯрданшон дар кура, ака. Надорам, ака. Ман як хонага гирифтем, ина ремонт кардистем, ака. Гуфт, 10 000 дар чор одам чӣ мешава, ака? 10 000 дар чор одам дини мазорӣ мераса. Иҷа ба ҳисора ман 150 сум то 200 сум расход дорам, ака. Хеле намешавад, намерасонам, ака. Нол 120 сум пули светам шидай, надорам ки мисол битам. Чанд бор шуд гап мезанам, мебиям, меравам, надорам, ака. Гапа рост дошт. Ака Илҳом падару модарша раҳмат кунад, ёрдам кард, гуфт, бира дар кӯдакот мақсад лечение ша биспор, бифаҳм кани чӣ касалай. Ғайр вай барои хӯрданишон роҳӣ кард 500 сум, бона ба 500 сум дига бо роҳӣ кард, ки бира кӯдакода либоси беги, қанду қанфет бегишона, мисол. Чӣ накунанд, дасти мардума нигоҳ накунанд. Қудрат ба тавоноӣ, Худо пешаша раҳмат кунад. Ака Илҳомҷон ёрдам кард, ҳазор бор шукр. Худо давлатша зиёда кардун, ака. Баъд, бародароя, бугум, ки ана ина Аллоҳ шоҳидай, ма ҳами кори худтон медонед, 2 сол шид ҳами кор даям. Ҳами акамра ҳаму аввал мешиноса, видеои мара тамошо мекуна. Ма намехоҳам дар ҳар як наворам ин чиза бугум ва Аллоҳ қасам, ман на барои сум ҳами кора пеш бурдастам, на барои обрӯ буброрам ё на ба о хотире, ки мардум бига ина бигем хайрхоҳ, бигем чӣ хел, бигем худмона хеле одами чӣ нишон. Ҳамамон гунаҳгорем, гуноҳ мекунем, ҳамамон гуноҳ дорем. Не ки фақат рост ҳамин одам беста фикр куна. Ҳамин акайна худа шоҳидай, чанд қашид мара гуфтесай, ки биё. Ман ваъда кардам, ки ҳами Туркия биём, иншаалло мерам, мебинем. Ҳамин хел буда ка ман дар ҳамин ваъда меистодам. Набоша, ма ози дигар наметавонам ягон ҷо рафта. Нами қарраи дура ма омадам, фақат ай барои Аллоҳ омадам. Ҳамин ҷиянора дидем. Шумо ин ҳамин чизе мекунед, барои Аллоҳ мекунед. И ака худаш ё ки и апа, бигем, одами калона, дар ҳамаи вазминӣ тоқат мекунад, унам во дар қинай. Кадомид мекунед, барои Аллоҳ, ба хотири ҳамин кӯдакҳо кунед, иншоалло савобай. Акаҷон, ҳамин нафарои ма, ака, аввалш ки боварӣ дорам, иншаалло, ки мардуми тоҷики мо, чи узбекзабономон, чи тоҷикзабономон, иншаалло, ки хайрхоҳ беҳад бисёрай. Хай, дига ҳуҷҷат ба баён нестай, ки баён кунем. Ҳамаира дидесан, ҳамаи чиза дидесан, ки дар чӣ шароитен. Мисол, фарзандотунам, бигем, ина маззашон нестай, ҳамаша уже фаҳмондем. Дальше, мисол, вобастаи инсофи ҳамун хайр мекагӣ чӣ мекунад, ҳамун нафарҳои хайр мекунад, чӣ дуо доданӣ? Дуо доданем, ки Парвардигори 18 ҳазори олам дуои мани сағираи ятима ба даргоҳи худаш қабул гардонад. Парвардигорум одамои ғариба дар пушти паноҳи худаш нигаҳбон бошад. Парвардигори 18 ҳазори олам одамое, ки дарманд доранд, касалӣ доранд, шифои комил ато кунашона. Одамое, ки ай падар модар дурай, ба пеши падару модар бар бигардонад. Падару модарое, ки дар раҳи фарзандшон чашмон чорай, Парвардигорам ба дидори фарзандошон бирасонад. Парвардигори 18 ҳазори олам ҳар касе, ки ба мо хайр мекунад, хайршона ба даргоҳи худаш қабул гардонад, дар тӯшаи қиёмат и дунё охираташ навишта кунад, ба дасти росташ бирасонад. Парвардигорам ҳар касе дар мо дасти дароз, дасти кӯмак ато дароз мекунад, Парвардигорам як даишона ба ҳазору, ба миллиону, ба миллиардҳо бигардонаву ҳеҷ вақт рӯзи сиёҳу тангу торика набина, рӯзи ғаму ғурбата набина, дарди фарзанда набина, ҷанозаю рӯзи мурдани фарзанда набина. Парвардигор ҳар касе, ки ба мо хайр мекунад, чӣ мурод дорем, ба мурод мақсадаш бирасонад. Акай Раҳими Ғармӣ, шояд ки тамошо кунӣ, агар тамошоам ки кардӣ, ака, бетараф набош. Як сотиқ замин ба як пушти нохунат мешава, ака. Акай Раҳими Клобӣ, илтимос, шумодам хоҳиш мекунам, яке тамошо кардем, бетараф набошед. Ҳар касе, ки давлат дорад, сарват дорад, пул дорад, бояд Худованд давлатша зиёда кунад, илтимос мекунам, бетараф набошед, моро ёрдам кунед. Парвардигорам хайр мекунам, ба даргоҳи худаш қабул бигардонам. Бародаро, хайна, ака додод, иншаалло, ки кадомед, ки дар ғарибиен, чӣ дар ватан, дига ма чӣ гуфтан, ма намедонам чӣ бигӯм, барое ки одам мефаҳмидагида ҳамин қаба бигем, бас шай. Хай, дальше дига айма ҳамин дар шумо нишон додану дар шумо расондан буд. Ман ин ай дастум омагира кардам. Нафарои аввал мара тамошо кардан, хуб мара мешиносам. Дальше дар дасти шумо, Аллоҳ худтона инсоф таба. Кадомед, ки хайр карда наметонӣ, ҳози ҳами ҳама худаш карта дора, ҳеҷ карташ надошта боша, ба ками камиш 100 сум дора любой кас. Нахоҳӣ, ки 10 суми ҳамура хайр ка натонӣ, ади ақал ҳамин видеора ё лайк мон ё коммент ка, ки ҳамун сабаб мешава, видео паҳн мешава. Ту ки хайр намекунӣ, як бародар га хайр мекуна, ҳамун 5 сум, 10 сум ҷамъ мешава, ки анами ҷиянора, бигем, лечение шона намекунанд. Ҳеҷ не, сотиқ замин мегира, усша яка худаш ҳами ай любой ҷо хок меова, хишт мезана, хонаша мекуна. Просто як участка қалам бигира, ҳами хеласака. Дигаш ба хайра, иншоалло. Акара я дастгирӣ кунед, иншоалло. Ҳамун картатуна як бор, ака, чӣ мекардем, бародаро хучон медидан картатуна. Картҳоро биёрам? Ова, биёрем картора. Ина, бародаро, карта, номерота чӣ, ака? 938 79 76 72, Душанбе Сити, да ном фамилия оила Озилова Гавҳаро Самариева мебояд. Иш? Инаи картаи Амонатбанка, картаи пенсиони, 214 сум пенсия мегирам, ки ӯ намерасам. И да ном фамилияи хидма Низомиддинов Бахтиёр Турсунович мебурояд, дар номерои 938 79 76 72. Ҳарду ино дар як номера, Душанбе Ситию Амонатбанк. Душанбе Сити да ном фамилияи оила мебурояд, Амонатбанк да ном фамилияи хидм Низомиддинов Фақат Бахтиёр Турсунов. Ному насабошун ишай оилат қатия, ишай хитон қати, не ки номеро як номер қатия. Як номер. Аҳа. Баъд ватсаптон чӣ? Ватсапо 931 74 72 76 ватсапонай. Ҳар касе ки ёрдам мекунад, ҳар касе ки бовар намекунад, маҳрамат, занг занед, мана видеовызов занг мезанед. Бо кадамеш ки бовар намекунед, метавонам бия ай пеш бибинам. Ина чӣ хеле ки ман ай пеш омам, дидам, биен ай пеш бинед. Бале, ака, мақсад шунидан кай бад монанд дидан, ака. Одаме ҳастае, бовар мекунад, одаме ҳастае, ки бовар намекунад. Иншолло ки Ҳар касе бовар намекунад, бовар маҳрамат. Накунед. Бо амирам хонаи худаш не, квартираи, бародаро. Ина ирӯзпага мебуроранд шумо. То да ҳама вақт дагамона мақсад буромадан буд бар квартира. Як ҳафта шуд, квартира кофтестам, гуфтестам, ки қимат мегам, ба хотири касалем, дармандем, намехоҳам. Хай, иншолло, ёрдам мекунад, бародаро. Фикр мекунам, одам мефаҳмидагида амиқа доказать бас чай. Ба фикрам, кадом метавонен, ай барои Аллоҳ кӯмактона бирасонен. Аллоҳ хайри ҳамата қабул кунад. Ҳазор раҳмат ба он нафарое, ки мода бовар дора, ҳар як навори мода бетараф нестану кӯмакшона мерасонанд. Аллоҳ ай ҳамат розӣ боша. Худованд файзу баракатона зиёда бигардонад хонаводатонда. Аллоҳ нигаҳбонтон боша.